бачаҳо, салому алайкум ба тамоми подписчикои Кома Таҷик. Хуш омадем ба як видеои нави дига. Имрӯз Боруссия Дортмунд против Байер боз дорад. Дар кадом рӯз мара маиб мекунанд. Иҷа шаҳр, иҷа футболкаи Боруссия, шарфи Байер. Мардум фақат мега чия мега. На, балечкои Байер дара, уру мара девона кайсиам. Барqa видеоро то хушта тамошо кунед, башо лайк намонед. Моментҳои бузург адрес стадион як тараф тамом кунем. Игрокҳо уже дадрунанд. Кома Таҷик гоз медруи ахир. Иншаллоҳ девонагӣ мешавад. Шер бачаҳо фақат лайкотон намонед, комментария ягон чизи хуб нависен. Моментҳоро уже мебинем адрени стадион. Ба ин шарф долго нарафтем ҷура. Дара омадаистам ҷое ки балишкои хулиганҳо боло дамешан поён қати рай тагиш қати. Рафсо дадон актив милисо задан. Ман кадам гуфтан дагҷо мешини яне блоки чанда ман гуфтам 35. Гуфи шарф табаҷо ки гуфт тоусра мера шарф нест мешав. Мазата мегрезуно. Вало қасам гирифту шарф даҷо баҷо каду. Ба так шо гузашт ман акоз боло мебурам. Да аму бари амво даштаги моз хушу тамошо кунем видеора. Ҷа намедонам мошинои футболистое ки қимат рафтем. Сарши девонагӣ. Бача, ячи балешкои хулиганҳоро дар борааш мефаҳме ин бозида. Даусу Байер айсилхо. Тоҷикистон. Озоди ман. Кайф. Озиё ячи овоз менанд. Ҳамиша карочи дар борашон ҳамаи чиро мефаҳмед ҳамин бози. То охирша тамошо кунем, унаша бора кайф. Боруссия Дортмунд против Байер, чемпиони Германия. Байер Петенс, атака. Ям кампира гохт. Чизи бачамо намефаҳмем чӣ мехези охи бишидам. Bobiş. Nami kampir abgoxi ki çizi mara mefahme khezi meshi dam bla ura aftura bi. Şimdi dinna khudla mishad oranca deyaqt. Кай калазар дара. Майҷа сиёнка дорум, дастом як қадам мена дорум, и пар мехезад сари видеода шуморо мишоҳад мекунед бачаҳо, ба соз намебинед. Кажеш рафтно як пас 36 минут
Bayern штрафной гол. Tadi Grimaldo da Bavaria gol zagada com Bushal. Mas show برای سانگرا پاس نه. Короче, мезана уже зули мегна да видео диде сознаума. Маушим да исфор красный гри. Разбори воздуши да упеш. История Хаби Алонсо тамом шуд. 40 та бози бе поражение ахир амирус бойдад. На коли 90 минут шояд ки да пали телефрема голса. Ждат мекред. Seriye Xabi Alonso tamamlaştı. Ona şovara. Daxiloni minut gol atdı Barış'a. Ama hamısı qayma futbolçu. Kampasyon. Şerbaçoycum. Vazir abi da oxir çıxa qoyacaq. Bakın. Daxiloni minuta Bayer gol asad. Oynado. Va Rahmat Amazon دوباره دستگیری اتوبوسیت چه دیگه من جمع پروموتر افسوده تو ویدیو دیگه